наворҳои ин вохӯрӣ нодиранд, зеро роҳбарияти дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва таиланд ба қароре омаданд ки бозӣ бе ҳузури телевизион гузаронида шавад. Аммо мо тавассути маркази матбуоти федератсияи футболи тоҷикистон ин наворҳое ки ҳоло мебинед дастрас кардем ва он манзури шумо мешавад. Футболбозони мо бо пироҳанҳои сурх дар майдон ҳунарнамоӣ доранд. Дар қисми аввал ба дастаҳо муваффақ нашуд ки ҳисобро боз кунанд, аммо ҳуҷумҳои футболбозони дастаи Таиланд баъд аз қисми дуввум моро дар ташвиш мегузошт. Як ҳуҷуми дурударози онҳо то ба ҳамин ҳолате ки ҳоло мову шумо мебинем ба дарвозаи мо наздик мешуд ва футболбозони ин даста тавонистанд ки ҳисобро боз кунанд ва Муэанта Суфанат дар дақиқаи 50-ум ҳисобро боз кард ки ҳоло бубинед ин ҳамун голи аввале ки дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон Рустам Ятимов вақти зарбаро надид ва тӯб роҳи дарвозаро пайдо кард. Бори дигар ин голи задашуда манзури мо мегардад ва ҳисоби 1-0 дер давом накард. Боз як ҳуҷуми дигар, боз як хатоии бозигарони мо дар нимаи майдони дастаи Таиланд ба он овард ки ҳамлагари ин даста Муеанта Суфанат бори дигар дар назди дарвозаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон пайдо шуд ва Рустам Ятимовро маҷбур кард ки тӯбро аз дарвозааш гирад. Ин голи дуввум аст ва футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки то ин вақт бе ягон ҳолати тағйирот дар майдон дар қисми аввал ҳузур доштанду акнун ба майдон бозигарони дигар омада буданд. Биёед аввал шуморо шинос мекунам, чун дар ин бозӣ Рустам Ятимов дар дарвоза буд, дар хати муҳофизат Ваҳдат Ҳанонов, Давронҷон Эргашев, баъдан Зоир Ҷӯрабоев баромад, Аҳтам Назаров, Манучер Сафаров, Муҳаммадҷон Раҳимов буд, Нуриддин Ҳамроқулов ба майдон омад, Эҳсони Паншанбе, Комрон Турсунов, Рустам Соиров ба майдон омад, Илҳомҷон Баротов, Шериддин Бобоев ба майдон омад ва баъдан ӯро Парвизҷон Умарбоев иваз кард. Алиҷони Айнӣ, Ислом Зоиров ба майдон омад ва Шаҳром Самиев. Як ҳуҷуми дурударози дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо гол анҷом ёфт ва ин ҷо Эҳсони Паншанбе тавонист дар дақиқаи 63-ум голи аввалини ҷавобиро ба самар расонад ки ҳоло мову шумо ин ҳолатро дидем. Бубинед чӣ гуна бозигарони мо хуб бозӣ карданд ва хати муҳофизати дастаи Таиландро дар ғафлат гузоштанд ва дарвозабон ин ҷо танҳо ҳарчанд ҷаст ба тӯб расида натавонист. Ин голи якум буд ва голи ҷавобӣ ҳам дер давом накард. Дар дақиқаи 89-ум Ислом Зоиров бо ҳамин зарбаи ниҳоят тӯбвори худ ки бисёр ҳам дар ҳақиқат шадид буду сахту бисёр қудратманд ин навбат ҳисобро баробар кард ва ин голи аввалини футболбози мо Ислом Зоиров аст ки дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба самар мерасонад. Аз ин пеш дастаҳои Таиланд бо Тоҷикистон бозӣ карда буданд. Мусовӣ буд 1-1, яъне як бозӣ мо бурида будем ва бозии дигарро футболбозони дастаи Таиланд бо ҳамин ҳисоби 1-0